дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо директори идораи хазинаи байналмилалии азъор Кристалина Георгиева мулоқот намуданд. волидони хонандагоне ки дар сари ҳамсинфи худ тухмшиканӣ карданд ҷазо мегиранд. дар соли 2023 арзиши патент барои муҳоҷирон боло бурда мешавад. аввалин дар таърих Раҳимов нишони тиллои тоскулоҳи бузургро соҳиб шуд. имрӯз дар ноҳияҳои алоҳидаи тоҷикистон бориши борон ва барф ба амал меояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Шарм уш шейхи ҷумҳурии арабии Миср ки бо сафари расмӣ дар ин давлат ҳузур доранд, дар ҳошияи иҷлоси 27-уми конфронси ҷонибҳои конвенсияи холабии Созмони Милали Муттаҳид оид ба тағйирёбии иқлим бо директори идораи хазинаи байналмилалии азъор хонум Кристалина Георгиева мулоқот карданд. дар ҳафти суҳбат масоили ҳамкории Тоҷикистону хазинаи байналмилалии азъор мавриди баррасӣ қарор дода шуд. роҳбари давлат дар оғози мулоқот саҳми хазинаро дар рушди устувори иҷтимоию иқтисодии кишварамон таъкид намуда, натиҷаҳои вохирии имрӯзаро аз лиҳози баррасии ҳолати кунунӣ ва дурнамоии ҳамкории Тоҷикистон ва хазинаи байналмилалии азъор муҳим арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо воридшавӣ ба узвияти хазинаи байналмилалии азъор ки соли 1993 ба амал омада буд, аз кӯмакҳои он дар пешбурди ислоҳоти иқтисодӣ, нигоҳдории суботи макроиқтисодӣ, дастгирии тавозуни пардохт, таъмини устувории захираҳои байналмилалӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ аз ҷумла давраи пандемияи коронавирус баҳраманд гардидааст. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба самтҳои гуногуни ҳамкорӣ аз ҷумла дар ҳалли мушкилоти таъсири манфии тағйирёбии иқлим, ба рушди устувор, дарёфти роҳҳои ҳалли ҳамгироёнаи масъалаҳои обу иқлим ва дигар мавзӯъҳои мубрамирӯз табодули андеша карданд. дар шаҳри Душанбе дар пайи нашри видеои тухмшикании хонандагон дар яке аз мактабҳои пойтахт падару модари 4 хонандаро ба ҷавобгарии маъмурӣ кашиданд. бинобар иттилои маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилии Душанбе, як гурӯҳи хонандагони мактаб шӯхикунон дар сари талбаи дигаре тухм мешикананд. кормандони милитсия дар натиҷаи санҷиш муайян карданд ки ин ҳодиса ҳанӯз моҳи сентябр рух дода. дар видео хонандагони синфҳои 8 ва 10 яке аз муассисаҳои шаҳри Душанбе қарор доштанд. зимни пурсиш муайян гардид ки номбурдагон барои гӯё табрикот ва таҷлили зодрӯз дар сару рӯи соҳибҷашн тухм мешикананд ва яке аз онҳо ин ҳолатро ба навор гирифта бо гузашти як моҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кард, гуфта мешавад дар иттилоия. милитсияи пойтахти Тоҷикистон афзуд вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба волидайни 4 хонанда тибқи талаботи моддаи 92 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда бо мақсади андешидани чораҳои дахлдори қонунӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. дар соли 2023 арзиши патент барои муҳоҷирони корӣ ки дар Москав фаъолият мекунанд то ба 6600 рубл боло бурда мешавад. дар ин бора муовини сардори раёсати сиёсати иқтисодӣ ва рушди шаҳри Москав сардори шӯъбаи таҳлили андоз Дарья Мурченко хабар додааст, менависад хабаргузории Фергана. дар соли 2022 маоши расмии муҳоҷирони корӣ дар соҳаҳои анъанавии онҳо 11.5% афзоиш ёфтааст. дар робита ба ин пешниҳод мешавад ки арзиши патент мутаносибан дар як моҳ то 6600 рубл зиёд карда шавад, гуфтааст Мурченко. ҳоло муҳоҷирони хориҷие ки дар Москав кор мекунанд моҳона 5900 рубл барои патент пардохт мекунанд. қаблан мақомоти чанд минтақаи дигари Русия аз болоравии нархи патент дар соли 2023 хабар дода буданд. масалан дар Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград арзиши ҳуҷҷат аз 4200 то 4400 рубл дар як моҳ афзоиш хоҳад ёфт. хориҷиёне ки дар вилояти Самара кор мекунанд бояд 5720 рубл ба ҷои 4419 рубли қаблӣ пардохт кунанд. ҷудокори тоҷик Теймур Раҳимов дар даври ниҳоии мусобиқаи Баку Grand Slam 2022 рақиби ӯзбек Алишер Юсуповро бо имтиёзи иппон шикаст дода барандаи ҷои аввал гардид. ба иттилои телевизионии варзиш Раҳимов аввалин нишони тилло дар таърихи ҷудои меҳан дар мусобиқаҳои Grand Slamро ба даст овард. ҳамчунин таъкид кардааст ки манбаъ ҷудокори тоҷик бо ҳунарнамояш дар Баку Grand Slam 2022 соҳиби 1000 имтиёзи олимпӣ гардида мавқеашро дар садри ҷадвали беҳтаринҳо ҳифз намуд.
бояд гуфт ки тоҷикистонро дар ин мусобиқа дар маҷмӯъ 12 ҷудокор намояндагӣ карданд ки аз ин миён дар баробари Раҳимов Мулло Раҷаб Халифаев низ тавонист дар вазни то 66 кило медали нуқраро ба даст орад. имрӯз дар ноҳияҳои алоҳидаи ҷумҳурӣ бориши борон ва барф ба амал меояд, иттилоъ додааст агенти обу ҳавошиносии кишвар. дар вилояти Суғд ҳаво қисман абрнок шуда, дар водиҳо баъзан борон борида, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф ба амал меояд, дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 6-11 дараҷа гарм, рӯзона 11-16 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон низ ҳаво қисман абрнок шуда, дар ноҳияҳои алоҳида баъзан борон борида, дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво қисман абрнок шуда, дар водиҳо дар баъзе ҳолатҳо борон борида, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф ба амал меояд. дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳаво қисман абрнок шуда, дар ноҳияҳои алоҳида бориши борон ва барф ба амал меояд. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрнок пешгӯӣ карда шуда, дар баъзе ҳолатҳо борон меборад. шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 8-10 дараҷа гарм ва рӯзона 14-16 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.